тоҷикистон бори аввал дар қалби худ аз чемпионати осиё оид ба санъати муҳрибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ истиқбол мегирад. 200 варзишгар аз 20 давлати қора ба ин чемпионат даъват шуданд. баргузории ин мусобиқаи деринтизор ба санаи 27 то 30 октябри соли ҷорӣ рост меояд. омодагии варзишгарон ба ин чемпионат ҳанӯз як моҳ қабл шурӯъ шуда, федератсия ба ин чорабинӣ 50 варзишгари бо таҷрибаи худро сафарбар намудааст. тамринҳои дастаҷамъии тими мунтахаб дар толори навбунёди 55 камбат ҳама рӯза ба роҳ монда шуданд. барои варзишгарон тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. сар карда аз масъалаҳои витаминизатсия, фармакология, ҷои хоб, варзишгарое ки аз ноҳияҳои дурдаст омадаанд ва ҳавошон дур аст, мо ба онҳо ҷои хоб таъмин кардем. масъалаи хурду хӯрок, масъалаи ҳама ҷониба таъмин аст ки онҳо баромади хуб кунанд. роҳбарияти таҷмаф Даврон Ҷураев саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанберо барои дар сатҳи баланд баргузор гардидани ин маъракаи муҳими варзишӣ назаррас арзёбӣ намуд. чунин дастовардҳо дар соҳаи варзиш бахусус федератсияи таҷмаф аз истиқлоли комили меҳан дарак медиҳад. ин аст ки тарбиятгирандагони федератсияи мазкур дар 3 соли охир ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардида, нуфузи Тоҷикистони соҳиби истиқлолро миёни як қатор давлатҳои сайёра баланд бардоштанд. федератсия дар интихоби варзишгарони пуртаҷриба ба якчанд мураббиёни кордони риштаҳои мухталифи варзиш рӯ овардааст. саҳми мураббиён Бахтиёр Турсунов ва Рустам Зияев бештар арзёбӣ мегардад. мо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ беҳтаринҳоро интихоб мекунем. аъзои ҳайати дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон мешаванд. албатта вақте ки он аъзои даста мешавад ва аллакай клуби худро ноҳияи худро муаррифӣ намекунад, ва ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад, парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад, суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. ӯ бояд бо як нангу номуси баланд, бо як ҳисси ватандӯстии баланд бояд сафар кунад, бояд баромад кунад, бояд як маҳорати хуби худро нишон диҳад. албатта тоҷик будани моро муаррифӣ кунад. сарвар ҳомидов ки рақобатҳои худро дар яке аз ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ Беллатор баргузор менамояд, ба Тоҷикистон омадааст ва толори 55 ҷимкамбатро макони тамринияш интихоб намудааст. ҳама тарафа беҳтарин зал тайёрии худро мебинем. бачаҳо ба чемпионат Азия, ман ба бои худам ба 20 октябр дебют дорам дар лигаи Беллатор. барои ҳамин яке аз беҳтарин бойҳои ман мебошад ки ман бояд худро нишон диҳам дар ин лига, барое ки Беллатор дуюмин организатсия дар дунё мебошад ва ҳамчун кӯшиш мекунам ки худро дар ин лигаи калон нишон диҳам ва парчамро ҳама бардорам. мураббиҳо беҳтарин тренерҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. ман онҳоро мешиносам, хело шуд бо онҳо кор мекунам ва машқҳои онҳо беҳтарин мегузарад. ман ба маъқул сарвар аллакай як чемпион аст, ҳама ӯро мешиносанд. омадани ӯ, иштирок кардани ӯ дар тамрини имрӯзаи мо ин як варзишгарони моро рӯбаланд месозад, ба худ боварӣ ҳосил мекунанд ки инҳоро метавонанд мисли сарвар дастболо бошанд. ҷалби варзишгарон аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ва ҳатто берун аз он ҳам ба федератсияи таҷмаф бештар гаштааст ва ҳама бо як мақсаду маром инҷо ҷамъ омаданд. Сделаем так, чтобы сборная Таджикистана завоевала первое место, общекомандное первое место на чемпионате Азии, и в дальнейшем будем делать все, чтобы поднимать рейтинг Таджикистана. хушмаҳмад Пиров баёни андеша намуд ки дар баробари варзишгарон як гурӯҳи калон аз созмони ҷаҳонии IMF ба Тоҷикистон ташриф хоҳанд овард. ҳамчунин ҳайати мо низ доварои мо низ ҳастанд ки курсҳои байналмилалӣ гузоштанд ва дар ин мусобиқа бояд иштирок кунанд. ҳамчун варзишгар давлати худро ҳимоя хоҳем кард ва аз тамринҳо аз машқҳои худ боварӣ дорем ки натиҷа дода парчамро баланд мебардорем. мо ки музбони ин мусобиқа ҳастем, бояд тайёрии худро пурзуртар кунем ки дар мусобиқа дар сатҳи баланд иштирок кунем. ҳарчанд федератсияи таҷмаф миёни дигар федератсияҳо нав таъсисан бошад, вале аввалин маротиба дар Тоҷикистон чемпионати Осиёро истиқбол мегирад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки варзишгарони мо метавонанд дар ин навъи варзиш, яъне санъати муҳрибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ беҳамто бошанд ва умед аст ки рӯзҳои наздик пас аз ин чемпионати ҷаҳон дар Тоҷикистон гузаронида мешавад.
макон қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ интихоб шудааст. Дилбохтагони риштаи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбиро санаи 27 то 30 моҳи ҷорӣ барои дастгирии варзишгарони меҳан даъват менамоем. Ваша поддержка, она очень сильно поможет нам, мы в ней нуждаемся, так что, друзья, всех ждем. Ассаламу алейкум.